Assalomu alaykum бародаро. Имрӯза видеои мо дар бораи чӣ тавр ва аз кадом программа дар Германия мошин мекобанд. Мо ваъда додагӣ будем ки дар бораи ҳамин программа видео мекунем. Имрӯза видеои мо ҳамияй. Ин программа номаш eBay Kleinanzeigen. ва дар ин программа бисёр мошино мекобанд ва ира чӣ хел скачат кардан дар корай ва аз куҷо ира скачат мекунанд ва чӣ хел истифода мебаранд. Мо баъдтар гап мезанем. Дар ин канал обуна шавед, дигарро дам расонен канала, то дигарро обуна шаванд, подписатся кунанд. ин программара аз ҷое ки масалан бисёриё медонанд, масалан WhatsApp, imo, масалан ҳамин чатингҳое ҳаста, ҳамиёро скачат мекунанд. ира ҳамуҷам скачат карда мешавад ва номша eBay Kleinanzeigen мемонанд, ҳамуҷа менависен. баъд номи ҳамин программа мебирояд. ин программа ҳамин хелай ва ҳозир тарзи истифода бурданаш. ин дохили масалан ҳамин программа ҳамин хел мебирояд. масалан мо дар мошин дар корай сурати ҳамин мошин масалан мондагӣ авто навистагиай якум масалан чиш масалан авто медроем. дуюминш масалан авто мешавад мошин, автоз масалан мошинҳо биромад. ҳамин масалан чанд мошини ҳастай. асоси масалан мо барое ки диромадани ҳамин программа масалан чӣ мошин мо дар корай. масалан мо дар корай мошин мерседеса ёфтем. моделаш чӣ хеле боша, сечка дар кор боша, сечка мемонем. масалан чӣ тавре дидесен дуюминаш прайс, нархи ҳамин мошин масалан аз чанд то чанд сума дар корай. масалан мода хай камша масалан намемонем чандқа то 2000 дар корай мерседес. аз кадом шаҳр ки масалан бисёриё агар дар Германия бошанд, масалан аз кадом шаҳри Германия, масалан ман Берлин мондам. масалан аз ин маркази масалан дар куҷое ки масалан дар Германия бошӣ, дар куҷое бошӣ, то чанд километра масалан мехоҳӣ ки мошин бошад. ман мондам полни масалан 500 километр гирд баноҳи масалан Берлин. мада хубай масалан ман равам гири мошина 500 километр мондам. соли мошин аз 1997 сол то 2000. чӣ тавре диден ҳамин нархи мошин масалан то 2000 мондум. ин 2000 дигар мошин боло нестай. барои ман нархша 2000 то 2000 мондум. 1500, 1850, 1990, 800. ҳаминҷа мебинен ва чӣ хели мошин масалан дар кортон боша мегирен. масалан мерседес бенз сечка 220. масалан ҳамида мада маъқулай нахтриш мешавам. масалан сообщение кардан ҳамин нахтриш меҷиқем, зер мекунем ба ҳаму одамда мо сообщение мекунем. масалан мода то ҷавоб гардона. бисёриёш номери телефонам мондагиян. оз ягонта ина анруфен масалан значоки трубкаай. масалан значоки трубка ки боша номери телефон мондагияй. номерош қатъӣ медроен, гап мезанен, қатъиш
суҳбат мекунен бо тариқи телефон дар бораи нарх ва кай биём айн мошина гирам дигар чизо. Асlan значоки почта аст масалан дар ҳамиҷа нахтириш масалан менависиш чӣ дар кораи сообщениш мекунӣ. Масалан бо мода дигар мошин дар кораи Opel марка Astra ҳамаи мошин масалан чӣ намуди мошин шумо дар кораи инамҷа Opel, Bugatti, Porsche, Renault ва дигар Toyota, Volkswagen ҳастанд ҳамин мошино. масалан нашод як чизи дигар барои бисёри одамо менависанд ки ё баъзеода интересне ки масалан ман баъзе дар ядду видео кардагӣ мондагиём Mercedes Zafira Opel Astra бисёр ҷода гуфтагиём страховка дошта боша надошта боша. ҳамин страховка масалан дахолатш дар Тоҷикистон дахолат ягон чӣ дора ё надора, масалан дахолат мекуна ё намекуна. ин страховка иҷа дар Тоҷикистон ягон чӣ масалан мошин страховка дошта боша чӣ надошта боша ягон чӣ дахолат намекуна. масалан иҷа страховка я безопасни барои ҳамун садама нашидани мошинҳо. барои страховкара гузаштан бисёр масалан мошин ягон проблема бояд надошта боша, бояд мошинат 100% боша, безопасни боша, то ки дигаронро дар хатар надошта боша. бе ягон таъсире ки масалан ягон садама мешавад як мошини дигар дар таъсир мерасонад ё масалан як чизе ки иҷарам ин баллонои мошин агар камтар хурда шаванд масалан ами дандонакош агар камтар хурда шаванд иҷада ҳамин баллонора политсия биқапа штраф мекуна. и ҳамиам дар ҳамин страховка дохил мешавад. масалан мошин бисёре бояд дуд накуна ки масалан экологияро ҷазир куна. и ҳамаша ҷамъ карда масалан ами ё тормузои мошин бояд хушрӯ боша, скорост, ҳамаи чизое ки масалан ами технически мошин ки масалан ҳастай ҳамаи ҳамин страховкада дохил мешавад ва я безопасни аст. масалан дар Тоҷикистон иро аҳамиятам наметан ва бисёри мошиное ки медонам мошиное ки дар иҷа ҳастанд мераванд Тоҷикистон як бори дигар ва ёро хушрӯ аз таъмир мегузаронанд як бори дигар таъмиршон мекунанд ҷое ки ягон вайрон боша ягон чӣ доша ягон проблема дошта боша соз мекунанд баъд бозор мебуроранд. ба ҳамин видеои мо ба охир расид ва ягон саволо боша нависен ва видеоро ҳамин канала дигародам расонен штоби дигаронам ба ай канал бохабар бошанд. боқӣ дар амони худо дастгирӣ кунем. мо беҳтарин видеоро масалан барои шумо мерасонем. дастгирии шумо фақат ҳамин видеоро дигарода расонен. номи каналам подписатсия кунанд, абонент кунанд худшона штоби мо бо беҳтар видеоро беҳтару хубтар барои шумо мерасонем ва беҳтарин видео мекунем. ва чанд программаи дигар ҳастай ва ёрам видео мекунем шумода мерасонем. боқӣ дар амони худо бошед.